фестивали мазкур ки 17 мажоми августи соли равон баргузор мегардад, соли дуюм аст бо ташаббуси шаҳрдории Душанбе роҳандозӣ мешавад ва муассисаи давлатии телевизиони варзиш низ яке аз шарикони ин ҷашнвор асту ҳадаф аз ташкили чунин як чорабини фарҳангии фароғатӣ муаррифии пойтахти кишвар ба меҳмонону сайёҳон маънӣ дод мешавад. Бо гузашти 8 сол Мансур дубора ба Тоҷикистон ташриф овард то хотири ҳаводорони хешро дар фестивали тобистонаи Душанбе шод бигардонад. Имсол фестивали мазкур назар ба солҳои қаблӣ бо бархе аз тағйиротҳо дар барнома бошукӯҳтар ташкил шуда тобистони тавсони Душанберо гармтар хоҳад кард, зеро сарояндаи машҳури эронӣ Мансур барои иштирок дар ин фестивал ба Душанбе омад ва ҳамакнун дили мухлисону ҳаводорони хешро шод мегардонад. والا تا به الان که همین چند ساعت رسیدم خیلی عالیه و دوستان خیلی محبت دارن مثل دفعات قبل. ممنونم، خیلی خوشحالم اومدم دوباره شهر دوشنبه و خیلی مشتاقم برم شهر رو ببینم، تغییراتی که در این چند سال اتفاق افتاده رو بتونم. بزرگ شدن شهر مطمئنا خیلی زیبا خواهد بود، مشتاقم ببینم. бори аввал Мансур ба Тоҷикистон соли 2004 ва бори дигар соли 2011 сафари ҳунарӣ анҷом дода буд. эҷодиёти Мансур бою рангин аст ва ӯро асосгузори сабки нав дар мусиқии эронӣ унвон мекунанд. Мансур Ҷаъфарӣ яке аз машҳуртарин сарояндагони Шарқ мебошад. ӯ мисли даҳҳо сарояндагони соҳибноми эронӣ аст ки амрикоро макони зисти доимии хеш ихтиёр кардааст. Мансур соли 1971 дар шаҳри Теҳрон ба дунё омада аз хурдӣ ба мусиқии шавқи беандоза дошт. ӯ зуд дар ҷомеаи форсизабон шӯҳрат ёфт ва сар аз солҳои 2000 бо оҳангу таронаҳои дилнишинаш дар Тоҷикистон низ аз маҳбубияти хоса бархурдор аст. آهنگای جدیدمون رو اجرا میکنیم، آهنگای قدیمیمون که باش خیلی خاطره دارن اجرا خواهیم کرد. یه تعداد آهنگایی که اصلا قبلا در برنامه‌های کنسرتامون اجرا نمی‌کردیم، آهنگایی مثل پرنده های بیوطن یا آهنگی مثل قایق کاغذی، اینا رو هم انشالله تو این برنامه‌ها اجرا خواهیم کرد که یه خورده خاطرات قدیمی‌تر عزیزانم بتونن لذت ببرن با خاطراتشون. фестивали тобистонаи Душанбе бори нахуст соли 2018 баргузор шуд ва сазовори ҷоизаи байналмилалии нуқрагин дар соҳаи баргузории барнома ва рӯйдодҳои маркетингии Осиёи Марказӣ гардид. Вуруд ба фестивали мазкур тавассути Сити Корт, корти нақлиёти мусофиркашонии шаҳри Душанбе ба роҳ монда мешавад. Дар баробари чорабиниҳои мухталиф ки ширкатҳои гуногуни дохиливу байналмилалӣ шарикони шаҳрдорӣ баргузор мекунанд, дар фестивал ҳунарнамоии санъаткорони машҳур дар назар аст. Аммо ба гумони ғолиб тӯҳфаи асосӣ ва меҳвари ин фестивал иштирок ва ҳунарнамоии Мансур мебошад.